Бо саломи дигарбора ба бинандагони азиз, онҳое ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд. Ҳоло соат бо вақти Прага 10 аст ва чун ҳамеша ман, Шаҳлои Гулхоҷа, дар чанд дақиқаи дигар барои шумо хабарҳои тозаро мегӯям ва албатта мунтазири шумо хоҳам буд, азизон, дар пахши мустақими барномаи хабарӣ расо баъд аз 3 соати дигар, бозам дар ҳамин ҷо, дар Озодӣ Видео. Рӯзи гузашта вазири тандурустии Тоҷикистон нав шуд, аммо ба назар мерасад, ки хабарҳои бештар дар кишвар боз ҳам марбут ба соҳаи тандурустӣ ва бемории ковид аст, ки ҳоло ман барои шумо хоҳам гуфт. Мақомоти корҳои дохилии Тоҷикистон гуфтанд, ба зидди бархе аз тоҷирони дору дар пойтахт панҷ парванда кушоданд. Ин афрод барои, ба гуфтаи мақомот, ба таври сунъӣ боло бурдани нархи доруҳо ва лавозимоти тиббӣ, аз ҷумла ниқобу либосҳои муҳофизатӣ, гумонбар мебошанд. То ҳол назари ҷониби дигар дастрас нест. Баъд аз эълони аввалин мавридҳои сирояти коронавируси нав дар Тоҷикистон нархи баъзе аз доруҳо ба таври чашмгир боло рафт. Арзиши баъзе чунин доруҳо, ки сокинон онро маъмулан ҳангоми муолиҷаи зуком истифода мекарданд, аз 18 сомони қаблӣ то ба 250 сомонӣ ва аз 60 сомонӣ пешина то 400 сомонӣ зиёд шуд. Раёсати умури дохилии Душанбе мегӯяд, дар ҳудуди пойтахт амалиёти шартии дорухонаро ба роҳ монд ва дар навбати аввал чанд нафарро барои ба таври сунъӣ боло бурдани арзиши дору ва маводи дигари тиббӣ дастгир кард. Дар ҳамин ҳол хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон аз муассисаҳои тиббӣ ташхисии хусусӣ хостааст, арзиши озмоишҳоро то 15% поин баранд. Тасмими ин ниҳод дар мавриди танзими нархномаи таҳлилу озмоишҳои клиникаву озмоишгоҳҳо дар ҳолест, ки талаботи сокинон баъд аз ошкор шудани вируси ковид-19 дар Тоҷикистон ба хизматрасонии он ба таври чашмрас афзоиш ёфт. Ҳоло аксари сокинон барои донистани ин ки шушҳояшон тоза ё гирифтори илтиҳобӣ нест, ба озмоишгоҳҳо муроҷиат ва аз хизматрасонии ташхиси рентгении маъруф ба МРТ истифода мебаранд. Дилшод Музаффарзода, муовини хадамоти зидди инҳисории Тоҷикистон, имрӯз ба Радиои Озодӣ гуфт, сабаби дахолат ба нархгузории муассисаҳои хусусӣ дар он аст, ки арзиши хизматрасонии онҳо нисбат ба муассисаҳои давлатӣ гарон аст ва бояд дар ин шабу рӯз нархномаи худро арзон кунанд. Вале сокинон мегӯянд, ки нархи таҳлилу озмоишҳо, аз ҷумла ташхиси рентгенӣ, МРТ ва ташхиси ултрасадоӣ, дар аксар клиникаву беморхонаҳои кишвар ба маротиб боло рафтааст. Барои мисол, дар бештари клиникаҳо ва озмоишгоҳҳои хусусӣ арзиши як МРТ то 750 сомонӣ ва ташхиси рентгенӣ, ки дар ин шабу рӯз сокинон барои муайян кардани илтиҳоби шуш аз он истифода мекунанд, аз 220 то 350 сомонӣ нарх дорад. Ва бояд гуфт, ки то имрӯз дар Тоҷикистон беш аз 450 марказ ва клиникаи хусусӣ фаъолият мекунанд. Сарбозшикор ё маҷбуран ба артиш бурдани чор пизишки ҷавон дар Зафаробод, ки яке аз онҳо узви ситоди ноҳиявии муқобила бо ковид-19 аст, ҳамкасбону волидонашонро нигарон кардааст. Феълан дар бемористони марказии ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд 18 нафар бо шубҳаи бемории ҳамагир зери карантинанд. Масъулони комиссариати ҳарбии ноҳияи Зафаробод мегӯянд, ки ҷавонон ихтиёрӣ ба артиш рафтаанд. Аҳлиддин Ашрафов, анестезиолог, реаниматолог ва узви ситоди ноҳиявии ковид-19, Бахтиёр Ҷумаев, мутахассиси бемориҳои сироятӣ, Дилшод Эшонқулов, асабшинос, Шодӣ Шодиев, ҷарроҳ, пас аз хатми Донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон дар соли гузашта дар бемористони Зафаробод ба кор шурӯъ карданд. Аллаёр Кабиров, сардухтури бемористони марказии ноҳияи Зафаробод, гуфт, баъди ба комиссариати ҳарбӣ бурдани табибони ҷавон аз ҳодиса хабар ёфт, вале барои раҳоии онҳо коре аз дасташ наомад. Дар комиссариати ҳарбии ноҳия бошад, ҷалби табибони ҷавонро ба артиш тавзеҳ доданд, вале гуфтанд, дар ин ҷо ягон қонуншиканӣ нашудааст. Вазъи пешомада суолеро ҳам байни ҳамкорони пизишкони ҷавон матраҳ кардааст, ки эҳтимол артиш ба табибон ниёз дорад ва барои ҳамин оҷилан онҳоро доштаву ба қисми ҳарбӣ фиристоданд. Ёдовар мешавам, даъват ба хидмат дар артиши Тоҷикистон соли ду маротиба, баҳору тирамоҳ, сурат мегирад ва дар ҳар даъват аз 15 то 16 ҳазор ҷавони аз 18 то 27 сола ба хизмати ҳатмии аскарӣ ҷалб мешаванд ва теъдоде аз онҳоро ҳам бо роҳи сарбозшикор мегиранд. Мақомот ҷавононро барои саркашӣ аз хидмат муттаҳам мекунанд, вале сокинону ҷомеаи шаҳрвандӣ ба кам кардани муҳлати хидмати сарбозӣ, аз байн бурдани дедовщина ва беҳтар кардани шароит дар қисмҳои ҳарбӣ пойфишорӣ доранд. Зимнан, волидайни ду ҷавон дар ноҳияи Восеи вилояти Хатлон шикоят мекунанд, ки кормандони комиссариати ҳарбӣ ҳангоми облава писарони онҳоро зери лату кӯб қарор доданд. Дар ин бора гузориши муфассале хоҳем дошт дар барномаи хабарӣ. Дар як шабонарӯзи гузашта дар Русия 10 102 мавриди нави гирифторӣ ба коронавирус сабт шуда, 95 кас ба ҳалокат расидааст. Аз оғози пандемия дар ин кишвар шумори беморони ошкоршуда ба 155 370 ҳазор нафар расид ва аз онҳо 1451 нафар фавтиданд. Як шуморе аз фавтидагонро муҳоҷирони тоҷик дар кишвар ташкил медиҳад. Бино ба гузориши Роспотребнадзор, дар шабонарӯзи ахир дар Русия 157 ҳазор озмоиши намунаҳо ҷараён гирифтааст. Ва бозам бармегардем ба Тоҷикистон. Бо ташаббус ва дастури раиси вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон Ёдгор Файзов қарор аст, бемористони марказии ин вилоят дар шаҳри Хоруғ ба интернети дорои суръати баланд пайваст карда шавад, то беморон, кормандони шифохона тавонанд бо наздикони худ дар тамоси доимӣ бошанд ва вақташон дар бемористон хуб гузарад. Интизор меравад, чунин хадамотро бо роҳи бесим ва озоди вайфай ширкати мобилии Тисел фароҳам орад. Амалан, ин нахустин иқдомест дар Тоҷикистон барои додани сабукӣ ба беморон ва кормандони тиббӣ дар давраи паҳн шудани бемории ҳамагири COVID-19 ва борҳост аз тарафи корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ пешниҳод мешавад. Ва бояд гуфт, ки Тоҷикистон аз рӯи суръати интернети мобилӣ дар миёни 124 кишвар дар ҷои охир қарор дорад. Нархи 1 гигабайт интернет дар Тоҷикистон бе назардошти андозҳо на кам аз 50 сомониро ташкил дода, бо изофа шудани 18% андоз аз арзиши иловашуда ва 5% аксиз нархи 1 гигабайт интернет ба беш аз 60 сомонӣ мерасад. Ва то ба ҳол Хадамоти алоқаи Тоҷикистон, раҳбараш Бек Зуҳуров, дар бораи ҳеҷ гуна сабукӣ дар давраи пандемия хабар надодааст. Ва, бинандагони азиз, ин чанд хабари тоза буд, ки хостам барои шумо бигӯям. Ва фаромӯш накунед, ман шуморо дар барномаи хабарӣ баъд аз 3 соати дигар бозам дар пахши мустақим, ки 10 дақиқа давом мекунад, мунтазирам. Ва то он дам, агар ҳар наворе доштед, лутфан бо рақами 420 724 056 681 тариқи Вайбер, Ватсап ва Телеграм ба мо бифиристед. Боқӣ худо нигаҳдоратон ва то мулоқоти баъдӣ тансиҳат бошед.